Ассалому алайкум. Бонвони азиз, апаҳову хоҳаракони меҳрубони ма, обуначиён, тамошобинон, хулоса ҳама он нафарое ки худи ҳозир канали моро тамошо кардестанд. Шумо дар канали Маҳина Таҷричка қарор дорен. Ҳамаи шуморо ман хушомадед мегӯм. Умедворум ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯз шумо видеоҳои ҳар хела тамошо мекунед. Чӣ хеле ай суратҳои рӯи видео диден, то сайру гашти берун, то харид кунед, то распаковка, хулоса бисёр чизҳоро дар давоми видео тамошо карда метавонед. Видео барои танҳо барои подписчиконам аст ки аз ма талаб мекунанд ки ҳамин хел видеоҳоро мон барои ҳамин кадомеда маъқул нест. Дар канали ма ҳеҷ кара маҷбури қабидагӣ нестанд. Метавонед ки бе ягон комментарияи бад навистан чӣ мегӯянд листат кунед, буроен бирен. Лекин подписчикони азизу меҳрубони ман медонам ки ин чиза мехоҳанд. Дар инҷа чӣ хеле ки мебинен апаҳову хоҳаракони меҳрубони худма гуфтесам. Чӣ хеле мебинед ман дар инҷа сметановый творог тайёр кардам. Мо як завтраки ҳамин сабуки саросемагӣ мекунем. Баъдан мо бояд документкунӣ бирем. Ба сари документҳо давода бояд бирем. Ман ҳамхел сметановый творогу сиру колбаса реза кардему, хаяк завтрак кардему. Баъд вай кардем. Ҳама каса буромада рафтем документкунӣ. Ана мо рафтем очирати ами бояд мо гражданство подават кунем. Лекин очират будай барои ҳамин бо мо гашта омадем. Чӣ хеле ки мебинем мо ҳозир рафтаестем, лекин кори мо дар оҷо буд намешава. Моро мегӯянд очират бисёрай, камтар ждат кардан дар кор. Барои ҳамин бо гашта хона омадем. Бо мо ҳама каса ки буромадагӣ будем. Якбора дар хона гӯшт дар кор буд. Мо бояд гӯшт бихарем. Барои ҳамин ҳозир мо ҷои документкунӣ рафтаестем. Уҷа мерем, гашта меоем. Чӣ хеле дидаестем дар инҷа як дунё танка ҳай, кораблай. Инҷа чӣ будай? Боғи Победа мегӯянд ку? Инам хеле боғи ғалаба худомон баям ҳаст ба фикрам. Инам хел будай. Барои ҳамин дар оҷа танкоҳову кораблу ҷои ҳамхел чизо мондагӣ буд. Ҳамхел баъд рафтанда ман хостум ки ҳамин шаҳри Челябинска камтарак ҳаргуҷош камера кунам. Кадоме ки мисол дар шаҳри Челябинск набуд бубина. Мисол хай барои чобдонаки шаҳри Челябинск ҳамхели шаҳр будай. Чӣ хеле ки мебинед мо гаштем. Баъдан гашта омадем. Кормон ки буд нашид, омадем магазини қатоб хӯрдем. Азбаски дар хона ҳамаи чӣ буд. Мо барои гӯшта айраҳ усу мегзарӣ чия? Инҷа дар магнита айраҳ усу гузаштанда қасд чия? Лароки тоҷико ман гуфтагӣ будам дар кадом видеои дигам. Ай ҳамунҷа гӯшт мегирем. Мардако уҷа бачаҳо қатъи оташон уҷа гӯштхарид ромаданд. Ма қатъи духтарам магазин ромадем. Гуфтем хай яке бо ягон чӣ дар кор бошад мегирем. Ҳамин хел тамошо карда хай як-ду чизи дар кория гирифтем. Ба кадоми чизе дар кор буд гирифтем. Баъдан буромада рафтем. Баъд дигар хона рафтем. Мо ки дар бера будем хӯрок тайёр накарда будам. Саҳар хестем, завтрак кардем. Саросема ҳамхел буромада рафтем. Дар инҷа ман шира нигаҳ дорам, лекин шир нагирифтам, барое ки мо айларог мегирем. Тоҷико шири тозаи ҳалоли худмона меоранд. Ай ҳамунҷа мегирем. Баъди хеле ман 1 литр 2 литр намегирам. 5 литр мегирам. оли шум гуфтеста буда ки 10 литр гирем. ҷурғот бисёртар хоҳ ки чакаи тозаи худмона бихӯрем. Манам розӣ шудам. Фикри хуб буд. Барои ҳамин розӣ шудам. Оли рафтем дидем шир надошта будиянд.
заказ кардем ки 10 литр мо мегирем барои мо шир 10 литр бумонем ки мо ба бегаҳа биёем бигирем. Инам хел духтаро иқахай магазина гаштему баъд хел ягон чиз дар кория гирифта буромадем гӯштам гирифтем лекин шир набуд. Салом духтаро, распаковка чек. Ҳамаи чӣ хай доштем бо хай камтараки дига. Мо асосан барои гӯшт рафта гирифтем. Ҳамта хай бо магнит даромадем. Инами чизоро гирифтем. Себи савз. Себи чеку самеденка. Сахти хушрӯй. Ҷо ҳаста севои сирх ҳаста, севои ҳар хела ҳаста. Ҳамиша хонагиёда маҳкула ҳам мегирем фақат. Себи самеденкаи сахти хушрӯй. Баъд айҷа духтарам ба хуча чӣ гирифта? Пластилина чия ҳарчи месозӣ ку иному гирифта. Баъд гароши гирифтем. Ҳар вақт мо ягон салат тайёр кунем шумо да мегӯем ки бандуэл бигирем. Ҳай духтаро да айҷа мо банан дорем. Ба будакора банан гирифтем. Ба будакора не ба ҳамара. Банан гирифтем. Фанта. Ма фанта мехӯрам. Хонагиё арсикова. Баъд айҷа чӣ дорем? Гӯшт дорем. Ма барои самбуса чӣ мегирам? Паста яъни руған мегирам духтаро. Самбуса каданиша омагад амира об када қатъи руғанем. Да як комментария як нафар пурсида буд ки апаҷон аммо читона зуволаи самбусатона руғани чӣ қатъи мекунем? Ма духтаро руғани гова об мекунам дар рӯи плита. Баъд як ба як руғани алейна агар ки кадуме ки руғани зовуд мехӯрад руғани пахта меган ку амтари мехӯрад руғани пахтаву руғани ами гова мисол як ба як кунен яъне чӣ хел мисол агар қошуқ қатъи чен мекунен ё бакал қатъи чен мекунен ё паловни қатъи чен мекунен якта аюки гирифтен якта бо аи бигирем. И хай руғанай. Баъд айҷа мо гӯшт дорем. Гӯшти лаҳм мегирем духтаро. Барои ки гӯшти лаҳм тарай майда мекунем мемонем. Пакетода отдельно ҳа гирифта мемонем. Баъд чӣ мекунем? Ҳар бор мода дар кор мешавад хушрӯвак мегирем истифода мебарем. Ина духтаро гӯшт гирифтем хай. Бигем ки рӯз хай албатта ки доштем ҳама чиз. Гӯшт гирифтем мо. Руған гирифтем. Баъд нами мевагиво ина меора. Тамом. ҳам харид кардем рӯзашта. духтаро да иҷа чӣ хел мебинен ман хай гӯштора хушрӯвак майда кардам. Калон кардам шом барои чӣ ки яхе авқотое ки ман мекунам гӯшти калон дар кор мешавад яъне миша майда кардагим яъне миша калон хушрӯвак шуштум намакшон кардам. ина ҳозир мегирам дар холодильник ҷобаҷо мекунам. Ва иҷа ман нишон дода натонистам да иҷа картошкаву гӯшт жарид кардам барои ки мо саросима будем. навоз ҷои документҳо қатъи шаварам омадем. успед накардам барои видео кардани чӣ тез гирифтам ами чира кардам. гӯшта қатъи картошка жарид кардам. насиб бошад ҳозир тайёр шуд қарибина мебардорам шаву чӣ хайна мо бигем ки ай берун омада тез бо инаи корам намуспед кардем. насиб боша хайоли бо ягон чиzaки дига тайёр мекунам. духтаро чӣ хеле мебинен картошкаи ман тайёр шуд. намхе гӯштора суб сирха кардам. картошкаорам суб сирха кардам. ва хестам ҳама коракома кардам. баъд хостам ки ягон чизи ширинӣ пазам. баъд ма гуфтам биё хай ирӯзашта чӣ мепазам осонтарай. ирӯз чанд рӯз қариб бегаҳ шуд. ягон чизи хеле калон бигем ма ирӯз успед намекунам. ҳам видео кардану ҳам тайёр кардану ҳам кори хонаву бо ма баъди ӯ
корои хонара кардам. Баъд ай қафои ишидам духтаро худаш баъд бегаҳ шуда буд қариб. баъд ман чӣ кардам, японский блинчик мегӯянд ё ки панкейк мегӯянд, чӣ мегӯянд, тари дар ӯ панкейки мо вай мерава 2 дона тухму шакар 3 қошуқ, баъдан 2 қошуқи дига асал меандозем. ай мо хай асали тоза наон чиам боша мешава, оби набутай чиай ҳастай ку ай урам боша мешава. ман охелӣ ки надоштам, ай асали тоза андохтум. баъд дар инҷа чӣ шир андохтум. Шира ним пиёла буд. Ним пиёла шир андохтума. разрехитил, ванилин, баъд орд андохтум. чӣ хеле ки нами видео дар дидестен, нами ҳамаакша якҷоя кардама. як қошуқчаи ё як қошуқча ванилин, як қошуқча разрехитил. мисол ҳамаи амура пачкара ҳамаша намеандозем. ай ҳардуш як қошуқчае мегирем, бас ай барои ки хамири мо камакакай худаш. ман амхел зиёд накардам ки барои амхел нишон додана. баъд ами бега гуфтем ки бихӯрем шояд ширинӣ тамом. зиёди баъд ман накардам. ин хел хушрувак якҷояш кардам духтаро. баъд ай ҳама охирда 2 қошуқча об меандозем. оби шир гармак. 2 қошуқча меандозем, якҷоя мекунем шава. баъд маҳкам мекунем, мемонем ша места. ячанқа 20 минут. 20 минут мемонем меистад. хай бо ягон кораки дигамона мекунем. як ҷо агмона тоза мекунем. чӣ мекунем ки чам 1 минута мегзара аму вақтам. чӣ хеле дидем, ман болошро клёнка печондум. мондум 20 минут истодак дам гирифт. дига кӯракомам кардам. хай ягон ман пеш ай ира кардан ку ҳамаи корома карда будам. хай бо мешава ку бо меги ки бехай то ишида набарам, я оинара бушакам, я ҷора бушакам гуфта. анам хел корора бо тонистам ки бикунам. баъд и хамири морам чӣ шидак, дам гирифтак. инам хел хушрувак мепазем мегирем. баъд натарсен духтаро, и чӣ несте, ранги блинчики худмон бори хеле чӣ несте, қин несте, намечаспаям, хеле хушрувак. ай худмонам хай намечаспава, ура ки калон мекунӣ, камтар касоне ки наметавонанд мисол камтар мушкилӣ мекашанд. лекин и хушрӯ осонак, гирифтаншам осон. ина чӣ хеле ки дидестен, ягон мушкилӣ накашида ман кардестам. инам ман ҳамаша намондум духтаро. инам я чандташа пухтана нишон додум. акн намеша ки ҳамаи ира бумонӣ, барое ки видео дарози баъд мешава. барои ҳамин чӣ хеле ки дидем дар ин видео ман чанд чиро нишон додум. кадом чизое ки хеле серьёзно ман пухтанӣ мешавам, баъд ура аввал то ахирша мисол мемонам ки хушрувак бубинед. хайрам ягон мушкилӣ надорад, чӣ хеле буд нишон додум тона. баъд ман инҷа я нимша гирифтам, ранги чӣ бори торт бори боло ба боло мондум. варёнка кардам. инҷа дар байни и бояд шоколад монӣ, дар байни ину дутара рӯбарӯ кардам ку лавоша маҳкам кардам. ман шоколад намондум, барое ки ҳамин варёнка хонаи мо дар ҳамин бисёртар истифода мебаранд, махқулашона. барои ҳамин варёнка мондум дар дирни ӯ. дар ин байнои ирам варёнка шакидам. ина чӣ хеле ки мебинед, қариб ранги як торт шидагиай. маззашам хушрӯ, сабукхӯрай духтаро. ина чӣ хеле ки мебинед хушрувак шид. инам хел хай духтаро, то видеоҳои оянда.